Шом бахайр, дӯстони азизу арҷманд, мухлисони футбол. Пагоҳ дар Тоҷикистон тантанаи футбол оғоз мешавад. 31-умин чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ оғоз мегардад ва сари ҳамин мавзӯъ як суҳбате дорем бо меҳмонон дар барномаи «Футболи тоҷик»: Сайфалӣ Шоҳқурбонов, директори Лигаи футболи Тоҷикистон, ва коршиноси ҳамешагии мо Анвар Мирзоев. Хуш омадед. Ва, дӯстони азиз, пештоз бояд бигӯем, ки имсол чемпионати Тоҷикистон комилан ба шакли нав, формати нав баргузор мешавад. Ва ман сараввал мехостам, ки Сайфалӣ оиди ба ҳамин шакли нав ба бинандаҳои азиз шарҳ медодед. Албатта ки мо дар як барномаи қаблӣ дар ин бора гуфта будем, аммо фикр мекунам, ки ҳоло ба манфиати кор хоҳад буд, ки шумо як маротиби дигар аз он зикр мекардед. Ташаккури зиёд. Қабл аз ҳама аз фурсати мусоид истифода бурда, аз номи муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, Лигаи футболи Тоҷикистон тамоми мухлисон ва ҳаводорони футболи кишварро, хосатан футболи клубиро дар қаламрави кишвар ва футболбозон, мураббиён, бошгоҳҳои футболи кишварро ба фарорасии оғози мавсими нав дар кишвар самимона шодбош мегӯям ва умед аз он дорам, ки мавсими имсола, яъне мавсими 31-умини чемпионати Тоҷикистон дар як сатҳи зарурӣ ташкил ва баргузор мегардад ва умед аз он дорем, ки бозиҳо боз ҳам шавқовартар, ҷолибтар ва диданӣ баргузор хоҳанд гардид. Воқеан ҳам дуруст қайд кардед, формати баргузории бозиҳои имсола назар ба солҳои қаблӣ тағйир ёфт. Тибқи қарори Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон формати баргузории бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ тағйир ёфт, яъне ки мавсими 2022 бо шумораи 10 даста дар се марҳила, яъне пас аз марҳилаи дуюм, тибқи ҷадвали ҷамъбастии марҳилаи дуюм, дастаҳо, яъне ҳамун 10 даста дар ба ду гурӯҳ ҷудо мегарданд, яъне зинаҳои аз якум то панҷум дар гурӯҳи А ва зинаҳои шашум то 10-ум дар гурӯҳи Б. Дар гурӯҳи А зинаҳои якум то панҷум барои зинаҳои ифтихорӣ дар марҳилаи сеюм байни ҳам рақобат хоҳанд кард ва ҷоизадорони чемпионатро муайян мекунанд. Инчунин зинаҳои шашум то 10-ум тибқи қарори Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон зинаҳои нуҳум, 10-ум мустақиман аз ҳайати Лигаи Олӣ ба ҳайати дастаҳои Лигаи якум дар мавсими соли 2023 шомил мегарданд. Ва тибқи низомнома ду даста аз Лигаи якум, аниқтараш зинаҳои якум ва дуюм, мустақиман роҳхат пайдо мекунанд ба ҳайати дастаҳои Лигаи Олӣ. Шумо чӣ гуна истиқбол кардед аз он ки мо ба формати нав гузаштем? Ман ки дар ҳайати шӯрои, дар ҳайати комиҷроя шомил ҳастам ва ин таклиф аз таклифи Лигаи футболи Тоҷикистон буд ва ин таклифро баъд аз бисёр суҳбат, бисёр дар бораи ҳар як нуқтаи ин таклиф бояд фикрҳои худро аъзони комиҷроя гуфтам ва баъдан ба хулоса омаданд, ки барои соли 2022 ҳамин форматро мо қабул гардонем, қабул кунем. Ин чанд омил дорад ва яке аз сабабҳои асосии он аст, ки че ки ман фикр дорам, балки фикри аз ҳамин сабабам, ин сабаби асосӣ ин ҳам шуда метавонад, барои он ки аз ҳисобе ки се давр мо бозӣ мекардем ва бисёр вақт аз ҳисоби дар тими миллии Тоҷикистон ва дигар тимҳое ки 23 солаҳо ва тими ҷавонон, бисёр вақт бозиҳо ба рӯзҳои дигар гузаронда мешуданд ва ҳамин хел мо то моҳи декабр бозиҳо мегузарондем. Яке аз сабабҳои ҳамин бо ҳамин формат бозӣ кардан буд, ки бозиҳоро дар сеюм марҳила камтар кардан ва барвақттар чемпионатро тамом кардан аст, барои он ки вақт бошад, ки тими миллии мо зиёдтар ба дигар мусобиқаҳое, ки бисёр барои мо муҳим ҳастанд, тайёрӣ бинанд. Хуб, чаро мо маҳз ҳамин сол гузаштем ба ҳамин формат? Солҳои қаблӣ не? Ё замина набуд, ё ки ҳамин андеша напухта буд ҳанӯз? Агар иҷозат бошад, дар тақвияти гуфтаҳои Анваршоҳ Мирзоев як чизро илова карданӣ ҳастам, ки Пас аз натиҷагирии мавсими соли 2021 Лигаи футболи Тоҷикистон дар Кумитаи баргузории мусобиқаҳо, қабл аз Кумитаи иҷроии Федератсияи футболи Тоҷикистон, таклифу пешниҳодҳо оиди шумора, формати баргузории бозиҳои Лигаи футболи Тоҷикистон, чи байни дастаҳои Лигаи олӣ ва чи байни дастаҳои Лигаи якум, дар ҷаласаи Кумитаи баргузории мусобиқаҳо пешниҳодҳои зиёдро, яъне ки 3-4 формати баргузории мусобиқа бозиҳоро пешниҳод намуд ва пас аз муҳокимарониҳо ва таҳлилу баррасии ҳамаҷониба пешниҳод гардид формате, ки кунун бозиҳо доир хоҳанд гардид. Яке аз омилҳои асосӣ ин бозиҳои байналмилалӣ, бозиҳои байналмилалӣ ба шумор меравад. Бозиҳои байналмилалӣ, тамоми тимҳои мунтахаб, аз мунтахаби миллӣ ба мунтахаби 23 солаҳо, 19 солаҳо, хуб, 17 солаҳо, ҳама, умуман мунтахабҳои миллии кишвар. Хуб, омили дигар ин рӯзҳои ФИФА, яъне ки мусаллам аст, ки рӯзҳои ФИФА агар пешниҳод мегардад, дар рӯзҳои ФИФА тимҳои мунтахаби кишвар имконият ва имкониятҳои бештар доранд барои баргузор намудани ин ё он бозиҳои санҷишӣ ё машқу тамринҳои дастаҷамъона. Хуб, инро мо ба назар гирифтем. Хуб, хушбахтона, се клуби мо, се бошгоҳи мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунанд: клуби футболи «Истиқлол» дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё ва ду дастаи дигар, «Хуҷанди Хуҷанд» бо клуби марказии варзиши «Артиш», ки соли аввал аст дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё шаъну шарафи футболи кишварро ҳимоя менамоянд. Хуб, ин бозиҳоро мо ба назар гирифтем. Яъне аз лиҳози дигар ё омили дигар маҳдудияти вақтро ба назар гирифтан мумкин аст. Хуб, омили дигар вазъи варзишгоҳҳо, яъне то дер давом кардани, мисол, чемпионат, мавсим ё барвақт сар кардани чемпионат. Ба ҳар сурат, ман ба саволи худ мехоҳам ҷавоб бигирам, ки чаро маҳз ҳамин сол? Солҳои қаблӣ ҳам фикр мекардам, ки мунтахаби мо бозӣ мекард дар бозиҳои байналмилалӣ, клубҳои мо ҳам бозӣ мекарданд, майдонҳои мо ҳам дар ҳамон шакл буданд. Барои чи имсол? Имсол барои он ки ин ҳамчун мо гуфта наметавонем, ки ҳамин ҳамин хел аст, ин доимӣ аст. Ин ҳамчун як истилоҳи як эксперимент. Дар кумиҷа гуфтанд, ки имсол ҳамчун эксперимент, ҳамчун чи, имсол мебинем, агар ки дар охири сол ҳамин намуд гузарондани мусобиқа, агар ки ягон натиҷаи хуб диҳад, ҳамин хел намуда шуд, бо давом додан мегирад ва дар маҷлиси ояндаи кумиҷа, ки дар аввали сол мешавад, мумкин қарор қабул шавад, ки ҳар сола ҳамин хел гузаронанд. Аммо агар ки бинем, ки дастаҳо норозӣ ҳастанд, мусобиқа бо чизе ки гуфтанд, на он қадар пуршиддат мегузаранд ва мисол бо дигар омилҳои на он қадар хуб агар пайдо шавад, мо, ба фикри ман, боз лига ягон фикри худашро иваз карда, ягон тартиби нави гузарондани ҳамин мусобиқаро барои соли 2023 таклиф кунанд. Аммо ман фикр дорам, ки чизе ки Сайвалӣ гуфтанд, шиддатияти бозиҳо зиёдтар мешавад. Фикр дорам, ки дастаҳо кӯшиш мекунанд дар давоми ду давр, ки ба даври сеюм, ба он гурӯҳҳое, ки на он қадар ба он мавқеъ, ба гурӯҳи дуюм, ки барои фақат мондан дар Лигаи олӣ мубориза мебаранд, дар он ҷо наафтанд ва аз ҳисоби ҳамин ҳам мусобиқот бисёр мумкин хубтар гузарад, ба фикри ман. Хуб, албатта, ҳар як тағйироте, ки дар як кор мешавад, бояд як бартарие дошта бошад. Хуб, аз нигоҳи шумо ҳамчун мутахассис, ана ҳамин шакли баргузор кардани чемпионат ба футболи мо чӣ медиҳад? Хуб, чӣ доданаш мумкин аст дар рушди он, шояд, масалан, дар рушди клубҳои алоҳида ё шояд дар маҷмӯъ барои футбол, ё ин ки ин омил ба инобат гирифта нашудааст? Ман фикр дорам, ки дар ин 10 дастае, ки дар чемпионати мо бозӣ мекунанд, ин кам аст барои чемпионат. Барои аз сабаби он ки ҳамин 10 даста аст, мо наметавонем, ки ҳамун формати онро ба таври дудаврак, дудавре, ки дар ҳама, дар тамоми ҷаҳон аст, гузаронем, барое ки шумораи бозиҳо хеле кам мешавад. Се даврам гузаронем, нисбатан зиёд мешавад ва барои ҳамин ҳам ягон формате бояд мо ба хулоса фикр карда барорем, ки ба фоидаи футбол шавад. Ман оҳиста оҳиста, бинед, ки аввал ҳашт даста буд, ҳозир 10 даста шуд, мумкин соли дигар 12 даста шавад ва оҳиста оҳиста то ҳамун дараҷа футболи мо тараққӣ хоҳад кард, ки Тимҳо дар лигаи олӣ мумкин ба шуморашон ба 18, 16, 18 даста расад. Дар ин ҳолат ду давр, чӣ хеле ки дар ҳама ҷо қабул шудааст, гузаронда мешавад ва аз ҳисоби дигар мусобиқаҳое ки ҷом, суперҷом ва дигар мусобиқаҳо ки мешаванд, аз ҳисоби ҳамин шумораи бозиҳо боз зиёдтар мешаваду ва сифати бозиҳо. Аммо дар ҳамин соату вақт ман фикр дорам, ки ҳамин тартибе ки лигаи футболи Тоҷикистон ба дастаҳо пешниҳод кард, барои комилҷиро пешниҳод кард, ин мумкин аст, ки ман 100% гуфта наметавонам, ки ин бисёр фоидаи калон дорад. Мумкин аст, ки нисбати соли гузашта нисбатан бозиҳо ҳам ҷолибтар гарданд, дастаҳо ҳам барои гирифтани ҷойҳои намоён зиёдтар мубориза баранд. Ва чие ки мегӯянд, тирамоҳ бояд мо ҳисоб кунем чӯҷаҳоро насиб. Мо дар наздики тирамоҳ бояд мебинем, ки ҳамин формате ки пешниҳод шуда ва мо қабул кардем, ба чӣ оварда мерасад. Ман фикри ман он аст, ки бояд хуб шавад, аммо боз Илова кардани ҳастам вобаста ба чӣ медиҳад ба футболи мо. Албатта, ман чунонам қаблан ҳам зикр кардам, омилҳои зиёдро, яъне ки ҳамон омилҳоро мо ба назар гирифта, се чор шакли ё ин ки формати баргузории бозиҳоро пешниҳод намудем. Хуб, ман фикр мекунам, ки ҳозир вақти натиҷагирӣ нест. Пас аз анҷоми чемпионат мо натиҷагирӣ мекунем, ки қарори ба тасвиб расида ё пешниҳоди пешниҳод гардида, масъалаи пешниҳод гардида то кадом андоза ба футболи тоҷик чӣ дод ё надод. Албатта, вақт ҳаст, фурсат ҳаст барои натиҷагирӣ. Нуктаи дигар, бозиҳои байналмилалӣ, хосатан Лигаи қаҳрамонҳои Осиё ва Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар шакли мутамарказ баргузор гардидани бозиҳои зикргардида, мусобиқаҳои зикргардида, барои бозиҳо дар мутамарказ гузаронидан вақт, фурсати зиёдро талаб мекунад. Бубинед, ҳозир агар лигаи клуби футболи Истиқлоли Душанберо бинем, барои омодагӣ ба Лигаи қаҳрамонҳои Осиё, бозиҳои Лигаи қаҳрамонҳои Осиё муҳлати ё ин ки муддати як моҳро, каму беш як моҳро дар бар мегирад. Ё ин ки клуби футболи Хуҷанд, клуби марказии варзиши Артиш вақт ва муҳлати зиёдро дар бар мегирад барои анҷом додани бозиҳо. Хуб, албатта, мо наметавонем, ки то омадани клубҳо чемпионатро, мисол, мавқуф гузорем ва дигар дастаҳои мо мунтазам бозиҳошонро баргузор мекунанд ва дар рӯзҳои эҳтиётӣ баъд мо метавонем, ки бозиҳое ки мавқуф гузошта шуд бо сабаби иштирок дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё, бо сабаби иштирок дар Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё, бозиҳои клубҳои зикр гардидаро баргузор намоем. Ман як мисол меорам. Саволе мумкин маро, агар хато кунам, ислоҳ мекунам. Дар як ду сол пеш, 2 сол пеш ва бо ҳамин бо соли гузашта бо иштироки дастаи Истиқлол яке аз тимҳои якачини мо, тими ҷавонони мо, дар мусобиқаи дар чемпионати Осиё бозӣ карда буд 3 сол пеш. Дар он ҷо дар давоми як моҳ дар Малайзия мусобиқа гузашта ва аз ҳисоби ҳамон тайёрии пешина, яъне ки дар машқу тармим буданд, баъдан ба мусобиқа рафтанд. Аз ҳисоби ҳамин бозиҳои ҳамин даста, вақт дастаи Локомотив Помир буд, аз ҳисоби ҳамин дастаҳо ҳама бозиш мавқуф гузошта шуд ва баъдтар, баъд аз омадан, чемпионати лига якум қариб ки тамом шуда буд. Аммо аз ҳисоби бозиҳои мо ҳамин мо ҳар рӯз тими Локомотив як ду бозӣ мегузаронд, як рӯз пас, 2 рӯз пас, ва ҳама мунтазир буданд, ки кай бозиҳои Локомотив бозӣ тамом мешуду ва муайян шуд, ки ки чемпиону, ки якум, ки дуюм ҷо. Ин қадар хуб нест дар вақте ки як даста якчанд бозии худро як якбора мегузаронад. Барои ҳамин яке аз сабабҳое ки ҳамин ба ин тартиб гузаштан ин аст, ки агар ки мисол ҳозир ин система ки ин тартиби наве ки мешавад, дар ин тартиби нав ҳамин ҳамаи ҳамин омилҳо, ҳамаи ҳамин масъалаи иштироки тими миллӣ, тими ҷавонони мо дар мусобиқоте ки мешавад, ҳама дар назар гирифта шуда, баъдан ҳамин ҷадвали бозиҳо мемонанд. Ва ман фикр дорам, ки дар рӯзҳое ки чи ҳастанд, истироҳатӣ ва ҳамин хел мешавад, ки яку якбора ҳама дастаҳо дар охири чемпионат, дар охирон давр бозӣ карда, бозӣ хотима меёбад. Ин бисёр хубтар аст. Аз нисбате ки мисол ҳар як даста се-чор бозӣ ё панҷ бозиро дар давоми як моҳ тезтар бояд гузаронду, чемпионро бояд муайян кунед. Барои ман фикр дорам, ки яке аз омилҳое, ки ҳамин тартиб гузаштан хубтар аст, вақтро зиёд намудан барои ҳамин мусобиқаро гузарондан аст. Яъне ки мо шароити хубтар дорем, ки ҳамин дастаҳое, ки дар лигаи якум ва лигаи олӣ бозӣ мекунанд, бозиҳои худро сари вақт ва бо баробари ҳама тамом кунанд. Оё ба назар чунин намерасад, ки дар марҳилаҳои баъдӣ баргузории баъзан аз бозиҳои дигар бенур ранг мешавад? Аз якум то панҷум дастаҳое, ки даври баъди даври дуюм муайян мешаванд, барои мубориза барои ҷои якум, дуюм, сеюм мекунанд. Яке шумо фикр кунед, ки дастаи Хатлон ҷои панҷум гирифту дастаи Истиқлол ҷои якум баъди даври дуюм. Шумо фикр доред, ки дастаи Хатлон бо дастаи Истиқлол бисёр суст бозӣ мекунад ё ки дуюм масъала? Агар шумо дастаи Равшан дар ҷои охирон монду, мисол, дар ҷои панҷум дастаи клуби марказӣ, ва ин шаш дастае, ки панҷ дастае, ки аз панҷум то даҳум ҳастанд, онҳо мубориза мебаранд барои ҷои барои аз лигаи олӣ нарафтан. Яъне ки боз гуфта метавонам бо боварӣ, ки дастаи Равшан барое ки аз ба лигаи якум наафтидан, ҳамон қадар хуб бозӣ мекунад, ки аз он ҷо, аз ҳамон ғор болотар барояд. Яъне ё ки дастаи клуби варзишӣ ҳам агар дар ҷои панҷум монад ё шашум монад, агар ӯ ҳам мубориза мебарад, ки дар ҳамон ҷои шашумаш монад. Баъд аз ду давр хеле мо хоҳем нахоҳем, маълум мешавад, ки ҳамин дастаҳо бо кадом теория омаданд ба чемпионат ва ҷои худро муайян мекунанд ва ҷои худро муайян мекунанд. Яъне ки агар ки дар баъди даври дуюм, агар ки тими клуби марказӣ, агар ки қувваташ барои ҷои шашум расидааст, яъне ки ӯ бо ҳамин дар ҳамин ҷо бояд бошад. Яъне дар ҳамин сатҳ. Дар ин сатҳ бояд бошад ва мубориза барад барои нарафтан ба лигаи якум. Ҳамон соату вақт, ман фикр дорам, ки ҳамин инро вақт нишон медиҳад. Ман фикр дорам, ки ҳамон аз ҷои шашум ба ҷои даҳумам бисёр муборизаи шадид мешавад. Бале, бале. Бошад, манзури ман ҳам ҳамин буд, ки бошад, ки дар ҳамин марҳилаи сеюм он дастаҳое, ки барои зинаҳои болоӣ мубориза мебаранд, онҳо ҳам футболи ҳирфавиро барои мо нишон бидиҳанд ва аз он футболе, ки мо дар гурӯҳи дуюм мебинем, аз он масалан дилсард набошем. Манзури ман ҳамин. Мумкин ягон равишҳое шавад, ки баъд аз даври, баъд аз сеюм, ҳамон марҳилае, ки мо экспериментӣ мегӯем, мегузаронем, мумкин ҳар як ягон омилҳое пайдо шавад, ки он ба футболи мо на он қадар ёрӣ мерасонад, яъне ки мумкин ба зарари футболи мо шавад. Дар ин ҳолат мо инро мебинем ва ба фикри лигаи футбол ба хулоса мекунад, ки ин камтар нодуруст аст ва камтар бояд иваз кардан. Бошад. Масъалаи доғе, ки дорем, аслан ман фикр мекунам, ки мо албатта барои бинандаҳо фаҳмондем, ки шакли нави баргузории чемпионати мо кадом аст, ва гумон мекунам, ки бештаре аз бинандаҳоам истиқбол мекунанд аз он, ки мо ахиран ба шакли нав гузаштем, ва мо мутмаин ҳастем, ки ин шакл барои футболи мо албатта рушди тозаи дигаре хоҳад ворид кард. Аммо дар футболи мо хоҳу нохоҳ як нуқс ҳаст. Ин дар тамоми футболи дунё ҳаст. Мо ҳар сол ба ҳамин нуқсу иллату хатоҳои доварӣ рӯбарӯ мешавем. Мусаллам аст, ки дар он ҷо ҳастанд ин доварӣ. Албатта, ҳоли ҳозир гуфтан мумкин аст, ки ин фактори одамӣ аст. Албатта, доваронам одаманд, гоҳо иштибоҳ мекунанд, гоҳи. Ба ҳар сурат, чун дар шакли навам гузаштем, ман фикр мекунам, ки андешаи оне, ки нуқсу иллатҳо дар кори доварӣ агар камтарак бошад, чӣ чораҳое андешида шуд? Ташаккури зиёд. Албатта, инсон бе иштибоҳ, бе хатогӣ ё бе норасоӣ нест. Албатта, доварам инсон аст ва гӯем, ки ҷое ки кор аст, ҳатман мушкилӣ ё ин ки норасоӣ ё ин ки камбудӣ дунболгир аст. Ва муҳим асос ё ин ки муҳим он аст, ки ҳамун хатогӣ ё ҳамун иштибоҳе, ки аз ҷониби довар ё ин ки комиссари бозӣ ё нозири бозӣ сар мезанад, қасдан набошад, қасдан набошад. Ва Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ин радиф кумитаҳо ё ин ки комиссияҳои дахлдор фаъолият мекунанд ва мунтазам кори доварон зери таваҷҷӯҳи хосатан роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва комиссияҳои дахлдор аст, ки ҳар як бозиҳо ва ҳар як иштибоҳҳое, ки рух медиҳад, мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор мегирад ва он эътирозҳое, ки аз ҷониби дастаҳо пешниҳод мегардад, мавриди таҳлил ва баррасии амиқ қарор хоҳад гирифт. Ва мо умедворем, ки ин мавсим Бе гӯем ки бе камбудӣ ё бе норасоӣ намешавад, лекин умедвор аз он ҳастем, ки он норасоиҳо ва он камбудиҳое, ки солҳои қабл буд, имсол ба назар наояд. Фикр мекунам, ки шумо дар замоне ки футболбоз будед ва дар замоне ки дар дастаҳо, дар ситоди мураббиён будед, ба ҳамин нуқсу иллатҳо албатта дучор омадед. Оё ҳамин нуқсу иллатҳои доварӣ сахт таъсир мерасонанд ба футбол, ба андешаи футболбоз, ба рӯҳияи футболбоз, ба рӯҳияи даста? Бале, таъсирашон бисёр манфӣ, сахт манфӣ таъсир мерасонанд. Аммо шумо суханони аввали маро пешгирӣ кардед, кадр гуфтед. Ман дар ёд меорам солҳое, ки ман ҳамчун футболбоз бозӣ мекардам, чемпионати Тоҷикистон мегузашт ва доварон чӣ хел доварӣ мекарданд ва ҳозир чӣ хел доварӣ аст, тамоман замину осмон фарқ мекунад. Аз лиҳозе ки дар касбият паст омадааст? Не, доварон бисёр доварони хуб буданд ва қисми зиёди доварон дар он соату вақт ҳамин хел бозиро ба тақдири бозиро ҳамин хел рӯшод дастае, ки мисол ба ӯ маъқул нест ё ки дигар барои дигар дастаро ёрӣ расондан, бисёр рӯшод ёрӣ мекарданд ва футболбоз дастаи дигарро ноумед мекарданд. Дар солҳои баъдин, вақте ки мо дар федератсияи футбол кор мекардам, ман ҳамин ҳолатҳое, ки ҳамин хел пеш медидам, ҳамин тур надидам. Ҳозир ҳамин соату вақт зиёдтар ман фикр дорам, ки аз ҳисоби чи доварони мо хато мекунанд, бисёр мухлисон норозигӣ доранд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва дигар ҷоҳо. Сабаби асосии он аст, ки бисёр яку якбора як қисми зиёди доварони мо аз ҳисоби сину солашон рафтанд аз доварӣ ва бисёр ҷавонон омаданд ба корпуси доварон. Ва мушкил он буд, ки онҳо дар давоми солҳои аввалашон бисёр хато мекарданд. Ин хатогӣ, гуфтам, хатои техникӣ, яъне ки аз ҳисоби надонистан, аз ҳисоби сари вақт надидани ҳамин ҳолат ва дигар корҳое, ки хел барқасдона неву ҳамин хел мешавад, ки ҳамон ҳолатро намебинанд ё ки ҳамон қонунро нодуруст медонанд ва ҳамон ҳисоби ҳамон хато мекунанд. Ҳамин хел буд. Ҳозирҳо мебинам, ман надидам, мисол, дар чемпионати соли гузашта, ки ягон довар ягон дастаро ҳамин хел ёрӣ расонест, ки бояд бозиро ғалаба кунанд. Не, ин агар ки шавад, чизе ки Сайвалӣ гуфтанд, роҳбарияти федератсияи футбол ба ин бисёр таваҷҷӯҳи хоса дорад. Бисёр чандин борҳо ҳам хабар кардааст, ки агар дар ягон соату вақт агар ҳамин ҳолат агар дучор ояд, агар ҳамон довар аз системаи футболи Тоҷикистон меравад, агар ҳамин кор шавад. Ман фикр дорам, ки дар ҳамин соли гузашта надидам ман як ҳолате, ки ягон довар ягон дастаро ёрӣ расонад. Бале, ҳаст хатои техникӣ, ҳаст хатое, ҳаст, ки ба ҳамон хатои кардагии довар ба ҳамон оварда мерасонад, ки даста дар ҳамон бозӣ бой метиҳад бозиро. Бале, ин тайёрӣ чандвақтаи тимро мешиканад, яки орзуи бозингаронро мешиканад, яки онҳо мемонанд аз ҳисоби ҳам маош, аз ҳисоби ҳам холҳое, ки дар ҷадвал бояд баландтар биранд. Ин ҳаст, аммо федератсия дар сари вақт ҳамон хел доваре, ки хато кардааст аз ҳисоби нафаҳмидан ё ки аз ҳисоби надонистани ҳамон қоида, ӯро ҷазо медиҳад, яъне ки мебурорад ҷазо. Ҷазо доданам он ҳалли кор нест, зиёдтар барои омӯзиш ва зиёдтар барои кор кардан дар практика, аз болои худ ҳамин чиро бисёр чӣ кунанд. Ва шумо хуб медонед, ки дар давоми ҳамин 2-се соли охир 2-се бригадаи доварони мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунанд ва бисёр дар сатҳи баланд доварӣ мекунанд. Яъне ин маънои онро дорад, ки дар Тоҷикистон ҳам довароне пайдо шуданд, ки метавонанд ҳам дар дохил ва ҳам дар берун нағз доварӣ кунанд. Бисёр хуб. Мавзӯи дигар мавзӯи майдонҳои мо аст. Мусаллам аст, ки қабл аз шурӯи чемпионат албатта тамоми майдонҳо санҷида мешаванд аз ҷониби комиссиони махсус. Ба ҳар сурат, ҳоли ҳозир майдонҳое, ки дар он ҷо бозиҳои лигаи олӣ баргузор мешаванд, омода ҳастанд? Ташаккур барои суоли ба маврид. Ба ҷуз ду даста, дастаи Равшани Зафаробод, майдони хонагии Равшани Зафаробод, ин варзишгоҳи Спартак шаҳри Хуҷанд аст, ва майдони Пахтакори шаҳри Бохтар, яъне ки дигар варзишгоҳҳое, ки дар он дастаҳои лигаи олӣ ҳунарнамоӣ мекунанд, аниқтараш варзишгоҳи Кулоб. 20-солагии истиқлолият, варзишгоҳи марказӣ, варзишгоҳи Ҳисор, варзишгоҳи шаҳри Ваҳдат, инҳо аллакай аз комиссияи литсензиякунӣ гузаштааст ва чуноне ки медонем, барои баргузории бозиҳои мавсими имсола омода ҳастанд. Худи варзишгоҳи Талко Арена, варзишгоҳи хонагии дастаи Регар-ТадАЗ, яке аз варзишгоҳҳои намунавӣ ҳам гӯем, хато намекунем. Чаманзори варзишгоҳ дар як ҳолати хуб омода шудааст барои мавсими нав ва он ду варзишгоҳе ки ман номбар кардам, ман умедвор ҳастам, ки дар як муддати на он қадар тӯлонӣ, як муддати кӯтоҳ, албатта як давр, ду давр пас, умедворем, ки майдон, чаманзори варзишгоҳ дар ҳолати хуб қарор меёбад. Дар бораи фаворитҳои чемпионати имсола мехостам бипурсам. Албатта, на Сайвалӣ, чунки ин кас ҳамчун масъули Федератсияи футболи Тоҷикистон ба ин суол чандон ҷавоб гуфтанӣ нестанд, аммо ба ҳар сурат аз шумо мехостам бипурсам. Хуб, киҳо фаворит ҳастанд имсол? Якчанд дастае ҳастанд, ки ҳарсола барои ҷойҳои намоён мубориза мебаранд. Истиқлол. Ман Истиқлолро як тараф мемонам, барое ки фақат тайёрияш барои Лигаи қаҳрамонҳо ин дастаро ба он оварда мерасад, ки дар чемпионати мо хуб бозӣ мекунад. Бале, сатҳи ман зиёдтар мехоҳам, ки имсол ҳамин дастаи Хуҷанд як бор ҳам бошад, агар ҳамин хел як камтар муқовимат нишон диҳад ба дастаи Истиқлол барои ҷои якум. Бози чизе ки ман ҳамин рӯз хондам, нархи бозигарони тими Хуҷанд нисбати бозигарони тими Истиқлол қиматтар шудааст, яъне ки онҳо бозигарони хубро ҷамъ оварданд. Ягона аз Рустам ягон фақат дар кор аст, ки ҳамин бозигаронро якҷоя хубтар тайёр кунанду як мисол муқовимати хуб ба Истиқлол нишон диҳад. Дигар дастаҳо, мисол, аз ҳисоби лигаи Ҷоми Осиё, ман фикр дорам, ки клуби марказӣ варзиш он тайёрии хуб мебинанд, гарчи унҷо бисёр бачаҳо ҷавонанд, тимро тамоман мумкин иваз шудааст. Аммо вазъи молии Равшан хуб шудааст. Бале, Равшан ҳам, че ки ман хабар доштам, аввали сол бо роҳбар суҳбат доштам, гуфтанд, ки онҳо барои ҷои якум, дуюм ва сеюм мубориза хоҳанд бурд. Имсол якчанд дастае ҳастанд, ки хоҳиши онҳо барои мубориза бурдан барои ҷои якум аст. Ман фикр дорам, ки аз ҳисоби ҳамин хоҳиши онҳо, агар ки хоҳишо пасттар нашавад ва дар ҳамин бозӣ зиёдтар мубориза баранд, агар чемпионати мо имсол ба фикрам хуб хоҳад гузашт. Бале, кошки аз хоҳишашон нагарданд. Дар маҷмӯъ сухан карданӣ ҳастам вобаста ба масъалаи мавриди назари шумо. Хуб, агар шумо дар ёд дошта бошед, дар маросими қуръапартоӣ Лигаи Олӣ ҳама чемпионшав буданд. Ҳама, гӯем ки, роҳбарони дастгоҳ ҳангоми баромад аз қуръа, қуръаро кашида гирифтанд, хуб, бо ҳадафҳои муайян дар назди худ омодагӣ ба мавсимро иброз карданд ва мо кош ҳамин тур бошад ва аз ин хулоса баровардан мумкин, ки имсол, мавсими имсола, чемпионати имсола дар як сатҳи хуб, албатта, баргузории бозиҳоро, рақобатпазирии бозиҳоро, пуршиддат будани бозиҳоро шаҳодат медиҳад. Манам барости ба он андеша ҳастам, ки ҳадди ақал панҷ даста барои чемпионӣ мубориза мебаранд. Ҳоли ҳозир дигар номгӯ намекунем. Ба ҳар сурат, фикр дорам, ки ин чемпионат ба ин шакл аз чемпионатҳои қаблӣ фарқ хоҳад кард ва албатта мо шумо як бозиҳои хеле пуршӯру шарро хоҳем дид. Хуб, дӯстони азиз, акнун назар мекунем ба экран ва мебинем, ки дар даври аввал киҳо миёни ҳам бозӣ мекунанд. Мана марҳилаи якум, даври якум: Эсхата бо Хуҷанд, Файзканд бо Истаравшан, Хатлон бо Равшан, Истиқлол бо клуби марказии варзиши Артиш. Ин бозӣ бо сабаби оне ки дастаи Истиқлол дар бозиҳои Лигаи чемпионҳо ширкат меварзад, ба замони дигар гузаронда шудааст ва Регар-ТадАЗ бо дастаи навкори Лигаи Олӣ Равшани Зафаробод вомехӯранд. Хуб, дӯстони азиз, фикр мекунам, ки мо шуморо як бозиҳои хеле хубе дар пешанд. Бозиҳо ба ду рӯз қисмат шуданд: фардо, 2 апрел, ва 3 апрел ин бозиҳо баргузор мешаванд. Ва як бори дигар ҳамаи шумо ҳаводорони футболро бо фарорасидани мавсими нави чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол табрику таҳният мегӯем ва шуморо албатта дар майдонҳои сабзи кишвар интизор ҳастем ва ба меҳмонони азизу арҷманд барои як суҳбати хубашон изҳори сипос мекунем. Дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. Хайр.